ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар аввали видео мехоҳам шуморо дӯстони азиз бо як канали бисёр шавқовар шинос кунам. Канали Апай Тахмина. Номи каналшон низ Тахмина ТЖ мебошад. Дӯстони азиз, дар ин канал влогҳо, пухтупазҳо ва дигар чизҳоро шумо метавонед тамошо кунед. Бисёр ба ман маъқул шуд каналшон. Тарзи аниқтараш гӯем, тарзи гапзанишон озодона суҳбат мекунанд, озодона фикру ақидаҳошона мегӯянд. Бовар кунед дӯстони азиз, не ҳар блогери хел озодона суҳбат мекунанд. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳатман омада як бор видеоҳошона тамошо кунед, дастгирӣ кунед, зеро камакаки дига мондагӣ ҳастад ки то ки 1000 тамошобин шаванду ва монетизатсияшона пайваст кунанд. Барои ҳамин дӯстони азиз аз шумо илтимос мекунам ки то ки омада канали Апай Тахминаро дастгирӣ кунед, обуна шавед ва видеоҳошона тамошо кунед. Ман ҳатман баъди ин каме видеошона мемонам ки то ки шумо бинед чӣ хел видеоҳо мекунанд, дар бораи чӣ видео мекунанд ва ҳатман чӣ хеле ки гуфтам тарзи озодона суҳбат карданшона низ шумо гӯш кунед. ман бошад ҳозир мерам кору бори хона кати машғул мешавам. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. раҳмат ки бо мо ҳастен, моро тамошо мекунед. раҳмат барои дастгиритон. даҷа камтарак барои субҳонара барои кори шавҳарма чӣ пухтам намедонам шумо да чӣ меган, мода тире меган. ира дар дуруни хамираш ина бинед чӣ хел мулоимак. ҳар рӯз шавҳарам мега ман пичин меёрам, ҳамара буд мекунӣ. охир рӯзи дуроз ки дар хона шиштӣ, фақат мехӯрӣ. ин намефаҳма, ин ки худаш бевахадной кор мекуна. ин намедона дар хона мешинӣ, фақат мехӯрӣ, хоб мекунӣ. шавҳарама даиҷа гуфтам ки биёен дар болош дуттай дига бо тухма бирён кунам. мега ки ман сер мекунам. намедонам ҳамиқати шавҳари ман чӣ хел сер мекуна, рӯзи дуроз кор мекуна. ман ира ина иша ҳар душа якта кунам бихӯрам ки сер намекунам. хай мумкин ҳама одам ҳар хелай. ман неки иштиҳои манда гап нест. дӯстони азиз, хонаи кадомтон меҳмонӣ рафтам, мада як коса неву ду коса овқот. дӯстони азиз, соат 9 саҳар ҳастем. ман кӯдакои саҳар кати гусел кардаму ва кору бори хона кати машғул. ҳозир салмона гуворода бастам ва имрӯз боз сиёвуш бегирия кати апаш буромада рафтак хайрият ва шавҳарамда телефон кардам, пурсидам, гуфтам ки чӣ хел даромади саҷик да чӣ хел шуд. гуфтам ки не, хайрият ки гирия накардак, лекин гуфтам ки мехоста камеам хел гирия кардан, лекин бо апаш кати ҳавора шудаку хел даромада рафтак. беҳад хурсанд шудам ки бегирияву нола рафтеста. ана михел ман имрӯзи дароз нақша уборка кунӣ як бор мехоҳам пура хонаҳои пилисос кунаму поларо шӯям. рости гап вай ягон средство несте ки полоя шӯям, ҳавай кати барои он ки тамом шудагӣ ҳастанд, на близна, на чистин нестай. ягон рӯз гуфтаистем ки шавҳарам кати охири ҳафта ё ки намедонам кай, ягон рӯз бозори пашанбе рафта як бора хариди калон кардан дар кора, барои он ки хеле чизо уже тамом шудагӣ ҳастай ва хел майда гӯем. шавҳарам мегӯм ки ин биёрен вай биёрен, всё равно барака надорад. хел майда харид мекунӣ, якта чиз мехарӣ, всё равно барака надорад. барои ҳамин як бор рафта хариди калон кардан дар кор ки то ки ақаллан як моҳ ё ки 2-3 ҳафта умуман гӯем барад. ана михел дӯстони азиз, фикру ақидаҳотонро дар комментария нависед ки шумо ба чӣ кору бор, шумо чӣ кор кардаистед, умуман чӣ нақшаҳо доред, дар комментария нависед. барои он ки комментария беҳад кам ҳастад ва бо яке аз тамошобинон нависондиянд ки шумо комментарияҳода бепул ҷавоб наметиҳед. ман дар видеоҳо ҳазорон бор мегӯям ки дӯстони азиз, ман комментарияҳои ҳамаша мехонам, лайк мемонам ва ҷавобаша дар видеоҳо мегӯям. бисёртар ҳар як комментарияҳое ки ҷавоби дурандароз доранд, ман дар влогҳоам хел ҷавоб мегардонам. ҷавоби кӯтоҳ бошад, дар ҳамон комментария ҷавоб мегардонам. равам кору боро сар кунам.
аниқтараш гӯем ҳамроҳ кору бура сар кунем. Мехоҳам ҳамхел камераи монаму видео кардани сар кунам. Рафтем дӯстони азиз. Дӯстони азиз, вай чӣ мегӯянд? Уборка перерив. Инҷа Фарангизхон омадастанд. Боварӣ дорам ки бисёро мешиносанд. Ясминка теҷе ва ё хуҷанда ҳастанд ки ҳамин рӯз тарафи аэропорт омадиянд. Омадаистанд ози дома кофтастанд. Ама инҷа уборка дидан гуфта будам мебиём. Дина натонистанд омада, имрӯз омаданд. Фарангиз ҳами омадан ҳамхел росто дар омадан дидан бо буромадан рафтан нашитан, ақаллан 5 дақиқа нашитан, телефоншон кардан шавҳаршон. Хай гуфтам хай яке мо ҳам хай инҷа кор папути омадем гуфтан, аэропорт омадем. Баъд вай як бор шумо омада бинем гуфта омадану хай бо ягон вақт насиб кардагӣ бошад бо вомехӯрем ба ҳазур гӯем. Ҳама кардам шуна ки шинен шинен нашиштанд рафтан. Ҳамхел ба ростову чухел ки гуфтам омада дуромадану буромада рафтан. Ман ин ошхона пилисосама тест айва чӣ мегӯянд коридор гирифтам шуна рафтан ва ё ҳамхел дӯстон. Дӯстони азиз, ман инҷа ва ҳоли ҳама торик ҳамаи полоя шута тоза накардам. Обед уже шавҳарам омадан, обед кардем ва инҷа пакети вай Фарангизхон як пакет чиз овардиям. Бобинин як пакет вай бо як пакети дига ангур буд. Ангурашо гирифта рафтиянд шавҳарам. Инҷа бинен чӣ хел хурмоҳои ман худамам хел хурмои беҳад нағз мебинам ва дар инстаграм шуд ҳамин дарахташа нишон доданд. Дидам ҳавасам рафт. Бари ҳамин баъд вай када бо мана анорошона бинанд чӣ хел хушрӯ аҷоибот бо ҳавли умуман дига ҳастай. Дӯстони азиз бинен анорошон хушрӯ. Бо инҷа якта барои Салмон якта формача гирифта овардиянд. Эх худои ман. Бо кабуташа гирифта овардиянд. Тоба аҷоибот. Раҳмати калон Фарангизхон. Ман боварӣ дорам ки тамошо мекунанд видеоҳои моя.
Фарангизхон раҳмати калом боз як бори дига. Ман ҳозир хезм полора шӯйҳум. Шавҳарам гуфтам ки мевагиҳои ҳамаша як бор ҷобаҷо кунанд. Либосҳои офтоб накардам ман. Тез аввал полоя шӯйҳум ки баъд дига инҷа шавҳарам. Видеоҳода намехоҳанд ки нишоншон чим дидем. Мана курпача партофтум, дӯстони азиз. Неки ҳечка нест ки шинад. Ай худо ба шукр. Яками детские полоша шуштум тамом. Вай коридору неҳози мешум. Дӯстони азиз, ин хона гӯем пешай ҳоли кӯдако набуданд. Торик нишон додиса мана курпача партаги ҳастам. Як бори дига гуфтум кӯдакоя интизор. Шавҳарам гуфтанд ки ҳозир як саатик мегирам. Мерам шуна ман либосҳои офтоб кардам. Инҷа Салмон коляскада кушодум шавоже. Ва ман инҷа шавҳарама гуфта будам ки мевагиҳои ҷобаҷо кунед. Бинед чӣ қадар даруни ящикода ҳамаша хушрук карда мондиянд. Чизои худо ба шукр. Аммо қавай дорем гӯем. Захираи анор ман ин хурмоҳои вай Фарангизхон овардагӣ. Шавҳарам гуфтанд ки ин хурмоҳо бояд ки истанд. Ҳам хело гуфтанд. Бояд мулоим шавад. Ва ин анорошон. Ино себои ай 50 кен овардагӣ. Ин себош иноям дадунаш буд. Ва ям хурмоҳои ай 50 кен овардагӣ. Ай ҳавли. Ба фикрам ман ино шоколадни бошанд. Ёки иношам ҳам хеле ҳастанд. Инош ба фикрам шоколадни ҳастанд. Канияча бурем бинем чӣ хел салмон. Кӯдако наомадиянд то ҳол. Мана ман буридам хурмо шоколадни будай. Шоколадни хеле алдараш будай. Беҳадам хеле бамаза. Манам хеле нағз мебинам ҳамин хурмоҳое ки ҳам хеле хурмои шоколадни хеле мулоим бошад. Агар мулоимоша неам хеле сахтакоша нағз мебинам. Ман шоколадниёшо гӯем умуман. Ба маззачаҳо омаданд. Ассалому алайкум. Калуча Нилуфара бинад. Вай. Сёвуси бамаза. Чо кадачана? Хуну хурди? Мемурдам ша. Почему хали ката? Чӣ ба? Маълимаш дода кисатка. Мемурдам ман ҳозир дору метиҳам. Температураи пиёз. Нилуфар намедонам бо чӣ ба чо кадай маззаш нест. Шикамчаш дар кадиста ҷанона? Видеошам инҷаш дар кадиста? Тез вай анора чин ва сиёвуш инҷа бинадида анора чико када. Ҳол айдар дромаду анора дид анор гуфта. То ман авхо тайёр кардам вай анор хурд ҳамаҷо тит када. Ози. Ҷа Салмон як перчаткаша гум карда. Беосановка. Небинем ман як пиёла дода будам. Пиёлаи гуҷои партофтаю.